салом алейкум бародаро, мардуме ки шав бедорен, шав зинда дорен, ин морам ҳамчунун ранги шумо борен, намеайдими кори шумо даводав бадаву саат ак. Нигоҳ кине бародарои ҷон, худо шоҳида ин раи сафарам, ман номард нестам да ҳаёт. Агар номардӣ мекардам ку минус мекардам ягон ча бозира мегзарондам, некем баъди бозӣ гузарондан ку ман дигар бозӣ гузарондан наметавонам, ба хотире ки меган ки ямуд номарда ки ваъда кард охир дахес минус кард. Барои ҳамин бародари азиз, ҳамин қадар давидан, ҳамин қадар ҳойҳои мо ба хотири оне ки ягон чиз ма минус накунам, боз ма бигзаронам. Как что номардорам буд, номардирам кардан, некем мо ба худо ростем бародаро, иншоалло наздик омад. Бидурен акатона дастгирӣ кунем дар шумо ҷонам.